салом дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо. имрӯза мавзӯи мо дар бораи хона меравад. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. участкаи ин хона 5 сотиқ мебошад. ин хонаи мо дар назди канечкаи 7 кӯчаи Шатал, шаҳраки Кӯлоб. нархи ин хона на он қадар қимат 160 000 сомонӣ. марҳамат, хоҳишманд харидор, дар ин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст занг занед. 987 92 92 51. дӯстони азиз, шумо медонед ки мо омодаем хонаҳои шуморо бепул реклама кунем. мо дар YouTube 5 канал дорем. ин наворҳои хонаҳои шуморо дар он ҷо бепул реклама мекунем. шумо пул пардохт намекунед. танҳо навори зебо гирифта ба мо ирсол кунед. номерои телефон 985 77 90 91. ин аксияро аз даст маде.